салом алайкум дӯстони азиз. мо нагед ки бобои холдорбой кор намекунад. Ина пахта мекунем насиб боша заминода. Кишти баҳорӣ сар шид дӯстони азиз. Далши мерим ина дӯстони азиз, пахта кориро нишон медиҳем. Зинда бошед дӯстони азиз, ғарибо. Ядона лайкира биҷақед. Комментария ягон гапои хубтона бинависед. Дӯстони азиз, инамиҷа ҳозир я таксира границара тавсия метавам акай аҳли инҷона дӯстони азиз. Одами бовар ино кай ма ҳар рӯза занг задам мепурсам акай аҳлина мега 100%. Ина дӯстони азиз, заминора ина бара накардисем. Ина рақамои таксира границара дар инҷа мондагиам. Марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдорбой занг бизанед. Ина баранаро сар кардем. Пахтачӯшиам сар чиз рафтистем. Кишти баҳорӣ. Ина дӯстони азиз, пахтаро чӯшидану сар кардем. Ина рафтистем. Ина чигита пуннонаро нигоҳ чӣ рехтиста. Види, бо меган Бобои Холдорбой кор намекунам. Види? Кишти баҳорӣ. Ина кор рафтистай.